салом дӯстони азиз, бозам хушомадед ба канали оилавии мо. Ва гуфтанӣ ҳастам ки касоне ки ба канали мо меҳмон мешаванд, видеои моро тамошо мекунанд, моро дастгирӣ мекунанд, аз онҳо бениҳоят миннатдор ҳастам ва раҳмат гуфтаниам. Инҷа боша мо зи ба чамкати магазин омадем, магазини лента. Продукта харид кардему, ҳозир гашта хона меравем.
свиклада намхел тамад меандозем, баъди вай обша мерезему 15 минут намхел медӯшонем. ҷа боша ма сабзиё кати вай пиёз аллакай амрӯхтам дистай ози ҳамаш паза аминлайшава баъд охида сифа меандозему 3-4 минут амхел медӯшонем тамом. мумкин нестай бисёр дӯшондам. дӯстони азиз, мо боша намхел оста айнони сафед ва нони гандумӣ гузаштем. нонimон лоимаки бедрӯжаи бамазза. баъди иноноя хӯрдан дигар нони сафедам намефура одама хӯрдан.